Рӯзатон ба хайру ба шодӣ, дӯстони азиз. Умедворам, ки ҳаматон сиҳату саломат ҳастед. Мо ҳам шукронаи худо созем, хубем. Дар инҷа бошам, ман имрӯз бо шумо тайёр мекунам корзиночки, чӣ хеле ки ма қолабакҳоро харида оварда будам, ман хеле ҳозир хамирша тайёр мекунам, баъд қолабакҳоро қати крему қати начинкаш меёрам. Дӯстони азиз, барои хамираш ба мо лозим аст орд, барои хамираш ба мо лозим аст орд, маска, 2 дона зарди тухм. Барои ширин шиданаш, агар хоҳед, ки ширин бошад, сахарный пудра ва оби хунук, камтарак оби хунук. Чӣ кор мекунем? Дар аввал мо ҳами маскаро меандозем, сахарный пудрара меандозем, баъд як ҷоя мекунем ҳардаша хушрӯ карда, хушрӯ карда як ҷоя мекунем ҳар сеша, бигӯем, орда, сахарный пудрара кати маска. Вақте ки якҷоя кардем, пас он тухмро меандозем, зардиёи тухмро якҷоя мекунем. Раҳмат, дӯстони азиз, ки бо мо ҳастед, моро дастгирӣ мекунед, дар комментария бениҳоят гапҳои хуб менависед. Аз ҳар яктон миннатдорум. Меҳмоное, ки нав ба канали мо пайваст шуданд, шуморам хушомадед мегӯям. Ба мо савол метиҳанд, худро шинос ку мегӯянд. Ман бисёр гуфтагиам, хай бо як бори дига хуман мегӯм. Ному Манижа, 27 сола, соҳиби 4 фарзанд, оиладор, шавари меҳрубон, 4та фарзанд дорам. Шукронаи худо, калониш 17 сола, 18 сола шуд, майдакиш 3,5 сола, Фариза. Барои чӣ бачам калонае? Барое ки 2 фарзанди калоним фарзандои шавҳармай, дӯстони азиз, айзани русуш. Барои мо и барои касоне, ки нав ба канали мо пайваст шуданд, дӯстони азиз, мепурсанд. Ду-се одам пурсид, ки ҳамхел худташинос ки. Ман гуфтам, влогҳои пешина, хай гоҳташ мумкин намеёванд, барои ҳамо савол метиҳанд. И барои ҳамо одамо миннатдор мешавам, дӯстони азиз, ки видеоро поделиться кунед, ба рекламаҳош тамошо кунед. Ай шумо ба мо ягон чӣ фоида мемонад. Мумкин бисёр надонед, касоне, ки дар тарафҳои Россия, рекламаша тамошо кунед, агар якта дуташа, ба мо камтарак фоида мешавад. А Тоҷикистонда боша, реклама наметиҳад, дӯстони азиз. Кадоме ки дар Тоҷикистона, шумо зиқ нашавед, ки чӯ ай мо реклама надора гуфта, барое ки дар Тоҷикистон реклама наметиҳад. Хайнам хеле тайёр кардем, ина зард шид, ордмон якҷоя шид. Онака зарди тухма меандозем, якҷоя мекунем, ира хушрӯ ҳамаша якҷоя мекунем, ам хеле ҷавз кардан мегирем. Баъд ба об, камтараки оби хунук зада, баъд хамирша тайёр мекунем. Раҳмат, дӯстони азиз, ба он шахсоне, ки бисёри баъд Фаризаро мепурсед. Аз ҳар яктон миннатдорум барои фарзанди мара пурсидан. Барои дина чанд кас навист, ки шукри худо, ки Фаризаҷон соз шуда. Ман бениҳоят хурсанд шудам ай ҳамин гапҳое, ки менависед. Як бори дигар ҳис кардам, ки Ютуб на танҳо барои ҳамин видео кардан, нишон додани ягон чи, балки дар дри Ютуб бо меёфти дӯсто, апаву хоҳар, ёру бародар бисёр меёфти анҷа. Аз ҳар яктон миннатдорум, дӯстони азиз, барои хушҳол шудане, ки дар барои Фаризаҷони ма хушҳол шудед. Ана мехалха, дӯстони азиз, об зада хамирша тайёр мекунам, баъд бо нишон метиҳам, барое ки видео дарози бад мешавад, ҳамаи ира нишон бутам. Дӯстони азизу меҳрубон, инаме хеле хамирак тайёр шид. Ина чӣ хеле ки дидестед, ира метавонем, ки ҳозир тунук кунем хеле, не ки ман мемонам, я 10 минут дам бигира. Баъд ай 10 минут баъд чӣ мекунем ша? Баъд тунук мекунам ша, бо нишон метиҳам, дар пакет меандозум, мемонам ша. Дӯстони азиз меҳрубон, 10 минут не, 15 минут гузашт. Иҷа инаира тунук мекунем. Тунук мекунем. Чӣ хеле ки ман ёро харидагӣ будам. Ёду боварим номадеста ҳами ҳуй мекарда боша ё не, хай я месанҷем бо шумо якҷоя мебинем ку ҳуй мекуна ё ки не. Хай тунук мекунем, и рӯғания ина мечаспа, орд порт кардан дар кор нестай. Анам хеле уқа тунуки тунукам намекунем. Тунуки тунукам намекунем дӯстони азиз. Хай рафтем якҷоя бо шумо. Чанд те бишава? Ма иҷа 17та қолабак дорум. 18та қолабак дорум. Ҳозир мебинем ку чандқа мешава. Дӯстони азиз, тунукшӣ боша намеқашед на. Омадестаям ба фикрам. Баъд чӣ хел мекунем? Инем хеле як тамира мегирем. Да ҳамиҷа мемонем. Инем хеле гирифта. Да ҳами ҷудо кардагимон монда. Баъдан бо дастам хеле то болоро бо меёрем шам хеле тунука када. Инам хеле хай дӯстони азиз. Як роҳшам хеле, як роҳи дигаршам хеле кулула кулула бурида дар дарунаш меандозем. Аки мо боварим номадаиста ки ҳамин ҷудо мешида боша. Барое ки якум бор кадаистам. Мо ҳамуқа чӣ нестем ки ҳама чиро бутонем. Мо ҳам ҳами интернет дида ёд мегирем, дигарора дида ёд мегирем. Чизеро ки дидем маъқул шуд, мехоҳем баҳри шумо ҳавая пешкаш кунем дӯстони азиз. Хеле михел. Дӯстони азизу меҳрубон, инам хеле хай гирифтум ҳамаша. Инам хеле хай часпондум, намедонам мекана намекана. Анаки вилка мезанам ёра дар духовка мемонам. Духовкам аллакай гирёнай дӯстони азиз, инам хеле хая дар ҳами тагаш чӣ мезанем? Вилка мезанем. Дӯстони азиз, ба як чи дигаро гуфтанем. Мепурсанд, ма ученик намегирӣ, апа модам ёд битӣ. Рости гап, ман худам хушрӯ наметавонам ки барои ученикгирира боша ва кадоме ки дил мекуна, ҳамин интернет ҳама чиро ёд мегира. Ягон ҷои чашмбандӣ надора, қинӣ нестай. Ман наметонистум, ҳозирам хушрӯ наметавонам. Баъд бисёр ягон чи савол метиҳед, ман ҷавоб дода натонистум дӯстони азиз. Ҳами кондитерскида ман ҳами ҳама чиро ҳами интернет ёд гирифтагиам. Ман худам хеле ягон ҷо хондагӣ нестам ки дар бораи ягон чи маълумот дошта бошам. Барои ҳамо шумо метавонед ки ҳами интернет шишта катимо ҳамин чизое ки ман ёд мегирам баҳри шумо бо пешкаш мекунам дӯстони азиз. Ягон ҷои қинӣ нестай. Хайм хеле мемонем, баъд мегирем, баъд мебинем результатша ки ҳамиё ҳами канда мешан ё не. Ман ёро чӣ хеле ки гуфтум, ёро арзон харидам, 60 дирами харидам. Да садбарг як донаш 3,5 сомонай. Ана ай ҳамун сабаб гуфтесам ку и ку агар бикана, значит ҳамун ҳардиш як чиай. Лекин агар ки накана, значит вай байншон фарқият дорад. Ҳозир мемонем хай дар духовка ба муддати 25-30 дақиқа мемонам ку чӣ гап меша. Дар иҷа боша кремаш тайёра аллакай. Кремаш ай шеф гирифтагием, хеле шеф тайёр карда мондагием. Баъд варенье аз клубника ҳозир тайёр мекунам. Баъд шоколад об карда бо болош мерезам дӯстони азиз, агар ки ҳозир ё хушрӯ биёянд. Дӯстони азизи меҳрубон, ина пухтаи накам бес усу месӯзӣ. Ина пухтаи и хунук шава, баъд ҷудо кунед гуфтагай. Барои мемонем камтарак хунук меша, баъд иша иш ҷудо мекунем, барое ки ҳозир ба фикрам ҷудо кунем мешикана барои резонакай, барои ҳамон хотир чӣ кунем мешикана, барои ҳамо Камтара хунук мешава, баъд ҷудо карданашам бо нишон метиҳем, ку мешава ё ки намешава. Дӯстони азизи меҳрубон, ина яташа гирифтему Фариза тайёр карда додам. Нигоҳ, худаш ҷудо мешидай. Дар ҳақиқат ҷудо мешидай. Арзонам боша ҷудо мешидай. Ма якум бор кардам, чӣ хеле ки гуфтам, ма тарсидам ира карданда. Барои мо натарсида бикунед, рисковать кунед, мешидай. На, худаш ҷудо мешидай. Ягон чи шакидан дар кор набудай. На, ҳамаша дар пеши чаштон мегирам. Ма ягон чиам нашакида будам, аз сабабе ки ҳами худаш рӯғанияй чи резона кард, барои мо ҷудо мешавад. Ҳамаша ҷудо мекунам, бо чӣ карданаша баъд нишон метавам. Крем мекунам ша даронша. Намихел хай, дӯстони азиз. Дӯстони азизи меҳрубон, инам хеле ҳамаша гирифтам. Ба моя тарелкаи холии дига дар корай. Барое ки ина хеле ай варени як қошиқчаки хеле дар даруншон меандозам. Варени бениҳоят бамаззай. Инам хеле хай меандозам як қошиқчаи. Дохтум, дӯстони азиз, анаки мегирам. Инаида ман насадка ина хеле мондагим. Крема гирифтам, креми мо, креми чай. Шеф. Инам хеле хай. Оро метим ҳамаша. Оро дода шидам, бо нишон метиҳам хай, дӯстони азиз. Дӯстони азиз меҳрубон, инам хеле чӣ кардам ба шоколад. Инам хеле тёрка гузарондастам, камтараки оро додастам барои хушрӯ шиданаш. Посыпка дар кор буд, ман посыпка надоштам, рости гап. Барои ҳамон шоколадам хеле хушрӯ мекунад. Ранги мороженое мешавад. Очуҷон, инаминҷо Фаризаят хӯрдай ба мазза, бо мега ки очая тай дигам буте марам. Ма гуфтам ози бе шоколад бикунам, ба метим та. Дӯстони азизи меҳрубон, инам хеле пеш биёрам. Оро додам, хай дарунаш та шоколад ғалтидагиай. Не. Ҳатман тайёр кунед, дӯстони азиз. Чӣ хел будай охи, Фариза? Вкусно будай? Дӯстони азизу тайёр кунанд ё ки не? Дар ҳамин ҷо боша видеоро ба поён мерасонем. То видеои оянда дар паноҳи Худо бошад. Худо нигаҳдори ҳар яки мову шумо бошад. Хайр.